Тонировкаш то охири сола. Хоб нагай хафан. Хоб состояниш мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Хоб объёми мотор чанд гуфти ака? 3.5 а бензин. Чанд қар аз худ дорад бадами? 15 тажриба. 15 литр аз худ дорад. Як салоншам мегирем бачаҳо, салоншам як бинен. Касое да маъқул мешавад занг мезанед, хай бо муомила дорад, бо савдо мешавад. Хоб дарош электропакет, мультирул, автопилот, коробкаш автоматай, кондиционераш кор мекунад. Ҳама наворотҳоро дорад, кор мекунад. Хоб люк ҳам дорад. Хоб нагай хафаам мегирам. Хоб нарх шавад чанд сум гуфти ака? 190 та. Ҳам номро телефон тагмонем. 970 64 74 занг мезанем бародару, хай бо барои шумо пурратар маълумот мета, бо арзонам мешавад. Опел Хэтчбек бачо солаш 93-м. Номерош транзит. Ҳуҷҷатош чанд хай гуфтӣ? То охири сола ҳуҷҷат дорад. Хеле бад кузов здаги неста, онҷо назадаи. Задаги пусидаги аз соли 93-м назаиш мегӯ. Киҷода гаштаги айба? Ҳамин шаҳрда? Хоб нак салоншам бинен бачо. Як ай пешам мегирем, ай пешам як. Хоб 198 ҳазор пробег дошта, коробкаш механик, кондиционер надорад. Хоб объёми мотор 1.6 бензини холи, газ задагӣ нест. Ин чашкиёша бин, ҳам хэтчбекора, опелора ҳам фақат чашкиёша мебинам. Чашкиёш заклёпка. Ина ипара заги варид надорад. Чанд сумай баъд ҳам як нархи конкретни шабоку? 26000. Номро телефон табонем. 919 00 64 80. 919 00 64 80. 64 80 занг мезанем бачаҳо, касое да маъқул мешавад, бо арзонам мешавад, бо муомила дорад, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Опел Караван бачаҳо солаш 97 май. Боз ҳам аҷо шахсу ба навор мегирем, бинен хай бохтон. Ҳуҷҷатош чанд хай гуфти ака? То моҳи март. То моҳи март ҳуҷҷат дорад. Тамошо кун, отсек. Хоб як мотор шавад, як шаш газ бензин, акклиматоршам навай. Чӣ хеле баъд як кори мотораш? Мотор соат буди. Расход надорад. Задагӣ, пусидагӣ. Задагӣ шуда ҷавоб. Хоб 268 ҳазор пробег, коробкаш механикай, кондиционер дорад, кор намекунад. Хоб чанд сумай баъди нархаш? 32 сум. Бо арзон мешавад. Номро телефон тагмонем. 501 24 22 24 24 занг мезанем бачаҳо, хай бо арзон мешавад. BMW тройка бачаҳо солаш 2003-м, хоб номер дора, як сол ҳуҷҷат. Чор баллоншам навай. Салон шак мегирем, салоншам як бинем бачаҳо. Салонам тоза. Кондиционер кор мекунад, ха? Кондиционер кор мекунад. Хоб мультирул, коробкаш механик, кондиционер кор мекунад. Хоб люк ҳам дорад. Ҳам люк ҳам кондиционер. Обогрев сидений. Хоб объёми мотораш 1.8 бензини холи. Хуб, чанд сум ай баъди яка? 53 ҳазор. 53 ҳазор. Бу ягон сумша мегзару ха бо муомила дора. Номро телефон тагу монем. 907 88 88 99 80. 99 80. Занг мезанем бачо, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Мерседес сечка бачо солаш 2000-ум. Хуб тонировка кардаги. Тонировкаш то моҳи декабрай. Хуб ҳуҷҷатош яксола. Задни камерашам кор мекунад. Оҷа ҳама ҷо шахшу банавор мегирем, бинед хай бохтон. Хеле масъалаи задагӣ, пусидагӣ чӣ хеле ба? Задагӣ вообще надорад. Ҳасанашам кор мекунад. Хуб ина бачаҳо як салом шама бинед. Обогрев сидений, пидений, любой чӣ дору, братан. Хуб 355 ҳазор пробег дорад, коробка автомат, кондиционерш кор мекунад. Хуб объёми мотораш 1.8, газу бензин, газ евро 4 ё ки евро 4? Ягон дар надорам мошин? Ягон дар надорам, братан. Фақат мегири як номер мегири, ай мекунӣ, тамом. Хуб чанд сум ай баъди ҳамҷои сум гирӣ? 60 ҳазор гуфте, сумака бо савдо мешавад. 60 номро телефон тамоне? 93 897 727 45 46. Гирёно хам номро хита бо дига карда. Пас не гирё, не не не. Хуб занг мезанем бачо, хай бо барои шумо пурратар маълумот мета, бо арзонан мешавад. 727 45 46. И ами родной краска хша ки дига? Родной краска ша. Вақт ки ҷор краска де ҷор муж медони, мотор маграм бикун. Кори мотор соза ё? Мошин ага айб надорам, мошин фақат бензин газ мезани мегарди. Баллонам навуз диге. Nissan Maxima бачо солаш 98-м, хуб номер дора, як сол ҳуҷҷат. Оз ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем, бинед хай бохтон. Асои да маъқул мешавад, занг бизанед, бо арзон мешавад. Хеле масъала задагӣ, пусидагӣ чӣ хеле ба? Назаиш мегӯям 98-м ту ҳами хасола. Хеле мошин кор дора охи. Аг мегири ҳамон краскаи суси, ҳамон чиш мекунӣ. Хуб дарош электропакет, коробкаш автомат. Хуб як салон шама бинем бачо. Чӣ аппарата? И камера. Хуб. Объёми мотораш 2, я? Объёми мотораш 2, газа бензин. Хуб чанд сум баъд яка? 20 мегирам, бо савдо мешавад мақсад. 18 ҳазор. Номро телефон тамоне? 934 433 253. Занг мезанем бачо, хай касои дар маъқул мешавад, бо муомила дора. Хуб ин як тайга ҳам хеле Nissan Maxima солаш 98 мая мешаванд. Объёми мотораш 2, бензина. Хуб иш ҳуҷҷатош тамом шуда, гапони ай чот снимат кардагай. Хуб коробкаш автомат ай 300. Хуб 229 ҳазор пробег дошта, дарош электропакет ай. Ай камтар мошин кор дор, охи як краска мекунӣ бо. Чанд сум бад нархш? 17 буд, 15 буд, бензини холи як. 17 ҳазор бачо бо арзон мешавад. Номро телефон тамонем? 900 900 44 44 41 41 49 49. Мерседес компрессор бачо солаш 2000-ум, хуб номеро транзит, ҳуҷҷатҳош тамом шудагиай. Чор баллони нав дора. Хуб моторш простоя 1.8 ай сечка задагиай. Бензини холия, а? Хоб газа бензин будай бо. Бачаҳое ки бисёр компрессор пусидагӣ буден, мексастиян мошин тоза кай. Хоб чордараш электро 285 ҳазор пробег, мультирул, коробка, механик. Кондиционерш кор мекунад ира? Кондиционерш кор мекунад. Чанд сумай баъдам ҷои сумгири шеф? 50 ҳазор. Хеле масъалаи задагӣ чӣ надора кузуфш? Хоб номрои телефон тагмонем. 906 22 22 22 27. Занг мезанем бачаҳо, бо барои шумо пурратар маълумот мета, бо арзонанд мешавад.